салом алейкум ба ҳама подписчикои канали Беминат. хуш омадаем бародарои азиз. имрӯз баҳри шумо якчанд мошинора ба навор гирифтем, баҳри шумо пешкаш мекунем. аз шумо бародаро хоҳиш дар канал подписатсия кунед, лайк монед ва зангуларо биҷиқен ки аз видеои мо ба хабар бошед. агар ҳамин видео 2000 лайк гира бародаро, рӯзи якшанбе видеои нав мешавад. дар комментария чӣ мошиное ки шумо хоста будем, ҳамон мошиноро мо рӯзи якшанбе пешкаш мекунем. видеоро падилитсия кунед имо вайбер ватсап дар друзиётон, то ки мо коромон пеш равад. ҳар рӯз видеои нав ба нав баҳри шумо лайк рафтем. шахсое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд, марҳамат авиакасса баҳри шумо. билетҳои арзон назар ба дигар авиакассаҳо: суроға торговый центр Москва, метро Люблино ва шахсое ки дар дигар областҳои Россия қарор доранд ё ин ки дар Тоҷикистон метавонанд ба ҳамин номерҳо занг зада билети худро бо нархи арзон дастрас кунанд. номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. мошини фурӯшӣ соли барори 2006 сол, мотор 1.6, коробка автомат. мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. нархи 600,000 рубли русӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. ваз 2114 соли барори 2005 сол, мотор 1.6 инжектор, коробка механик. мошин дар шаҳри ҳисор қарор дорад. нархиш 18000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед. некси фурӯшӣ соли барори 6996, газ бензин. мошин дар шаҳри Қирғантепа қарор дорад. нархиш 14000 сомонӣ. барои маълумоти пурра гирифтан дар вайбер, имо, ватсап метавонед ба ҳамин номерҳо занг зада аз худи мошин фурӯш бифаҳмед. опел хаҷибек соли барори 6996, мотор 1.6, газ бензин. мошин дар ноҳияи қумсангир қарор дорад. дар ҳолати хеле хуб аст. нархиш 21000 сомонӣ. харидори конкретит бошад, метавонад ба ҳамин номерҳо имо, вайбер занг зана суҳбат кунад. опели фурӯшӣ соли барори 6992, мотор 1.8, газ бензин. мошин нархиш 9000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед занг занед ва алиш мешавад мошин болои сумета. опел хаҷибек соли барори 6996, мотор 1.6, газ бензин. нархиш 23000 сомонӣ. мошин дар шаҳри Қирғантепа қарор дорад. консонериш кор мекунад. номерош дар рӯи экран, хитон метавонед ҳамсӯҳбат шавед ва ягон чизе ки нафаҳмиден аз ҳамин бародар пурсед. ваз 2114 соли барори 2007 сол, мотор 1.6, мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. дар ҳолати хеле хуб аст. нархиш 120000 рубли русия бо савдо мешавад. хай мошин тоза бародаро. номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсӯҳбат шавед. агар ки ягон чизе нафаҳмиден аз ҳамин бародари худмон пурсед. опел вектра соли барори 6995, мотор 1.8, мошин дар ҳисор қарор дорад. нархиш 22000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран, метавонед ҳамсӯҳбат шавед ва агар ягон чизе нафаҳмида бошед аз ҳамин бародари худмон пурсед. ниссани фурӯшӣ соли барори 2005 сол, мотор 1.8, газ бензин. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. дар ҳолати бениҳоят хуб аст. нархиш 37000 сомонӣ. номерош дар рӯи экран,
метавонед занг занед ва агар ягон чи нофаҳмо бошад айми бародармон занг зада бифаҳмед. ва дар охир баъри шумо ду канала бародаро тавсия метавон шахсое ки мехоҳанд қиссаҳои беҳтарин гӯш кунанд марҳамат дар канали Роҳи Наҷот подписатсия кунед ва агар шахсое ки хона ё мошин ё замин дошта бошанд метавонанд ба ҳамватан TG обуна шаванду хонаҳои худро ба онҳо равон кунанд. Силкаи канал дар таги видео ва дар описания мешавад. Хайр, то дидор.